қиссаи ишқи писари камбағал ба духтари бой. ошиқӣ дардест ки дардмандат мекунаду оташи сӯзони ӯ хокистарат карда ба дарёи ғамаш ғарқ мегардиву оқибат пухтаву сохта дигарат мекунад. рӯзе ҷавонписари камбағал дар гузаргоҳ бо дӯстонаш менишаст. ҷураҳо бо ҳам суҳбати хуш доштанд. ногоҳ чашмони ҷавонписари камбағал ба духтаре меафтад ки каме аз онҳо дуртар бо дугонаҳояш суҳбат мекард. ҷавонписари камбағал бо нигоҳи пурмеҳраш хотири духтарро парешон мекунад. духтар аз нигоҳи писар чизеро ҳис карда рӯи худро ба дигар су мегардонад. суҳбати дугонаҳо ба охир мерасад. духтарон бо ҳамдигар хайру хуш карда ба хонаҳои худ мераванд. ҷавонписари камбағал бошад аз пайи ин духтар бо умеди оне ки ягон ишорае аз ҷониби ӯ мешавад то дари хонаи ӯ аз қафояш меравад. аммо писар ҷуръат накард ки ба он ягон сухане гӯяд. духтар аз оилаи сарватманд буд. қасрҳои баландошёнаи онҳоро дида ҷавонписари камбағал мегӯяд: худоё, ман чӣ кор карда истодам? хонаи фақиронаи ман куҷову ин қасри шоҳӣ куҷо? хулас ҷавонписар ба хона бар мегардад. тамоми шабро бо хаёли шоҳдухтар рӯз мекунад. дигар сабру тоқат накарда боз дар кӯчаҳои назди ҳавлии шоҳдухтар гашту гузор мекунад. ягона орзуи ҷавонписар ин буд ки бори дигар шоҳдухтарро бубинад. дере нагузашта шоҳдухтар ду сатили холиро бардошта барои об ба кӯча мебарояд. ҷавонписар ба ӯ наздик мешаваду мегӯяд: салом шоҳдухтар. валейкум ассалом. мебахшед, аз ман чӣ мехоҳед? чаро дирӯз маро то хонаамон таъқиб кардед? ҷавон мегӯяд: танҳо мақсадам ин буд ки то бибинам ки ин духтар кисту дар куҷо зиндагӣ мекунад. шоҳдухтар мегӯяд: имрӯз мақсадатон чист? имрӯз омадам то бигӯям ки аз дирӯз инҷониб ман сабру қарорамро гум кардам ва шаби бехобӣ кашидаму фикру хаёлам побанди чашми шаҳлою қомати зебову рӯи гулгуни ту буд. духтар як табассуми зебое карду шармгинона рӯяшро ба як тараф гардонд. аммо бо теғи нигоҳаш ки аз як кунҷи чашмонаш ҷавонро бо меҳрубонӣ сартопо назора мекард. гувоҳӣ аз ҳиссиёти ҷавобии ӯ дар пардаи шарми духтаронааш буд. писар аз ин ҳолати гуворо шод шуду ба нозанини худ оҳиста меҳрубонона гуфт: раҳмат, ман гумон карда будам ки ту муҳаббати маро рад мекунӣ ва мани камбағалро ноумед мегардонӣ. духтар бошад дар ҷавоб мегӯяд: дар зиндагӣ ҳама инсонанд. боигарии дил муҳаббат аст, на моли дунёӣ. камбағал писар аз ин ҷавоби духтар хурсанд шуда: оқилаи худам, ман хушбахтам. пагоҳ ана дар ҳамин вақт дар ҳамин ҷо во мехӯрем гӯён даст ба қафаси синааш бурду олиҷанобона сар хам кард. то пагоҳ гӯён ба хона баргашт. ҳамаи саргузаштро ба модар қисса мекунад. модар мегӯяд: писарам он духтарро ба ту намедиҳанд. ман хостгорӣ намеравам, чунки онҳо сарватманд ҳастанду моён фақиру бенаво. модар бо ин суханҳо фарзандро дудила месозад. ҷавонписар гӯё дар нимароҳ монда бошад, чӣ кор карданашро надониста монд. худ ба худ мегуфт: намедонам ки ҳарфи модарамро гӯш кунам ё фармони диламро.
якчанд рӯз аз хона берун нашуда фикру андеша мекунад, аммо барои ҳалли ин муаммо илоҷе намеёбад. рӯзи дигар ҷавонписару духтари ҳамсоя фарёд мекунад. ҷавонписар ба берун баромада ӯро ба хона даъват мекунад, аммо ӯ мегӯяд: туро дар таги чинори кӯчаи боло ҷавондухтаре интизор мешудааст. боз гуфт ки ҳатман биёяд. ҷавонписар ҳамсоядухтарро гусел карда зуд ба роҳ мебарояд ва ниҳоят то таги чинор мерасад. мебинад ки нозанинаш дар таги чинор танҳо нишастаасту сараш хам. ва побанди хаёли худ ҷавон гуфт: оҳ худоё, ин ҳамон шаҳдухтар аст. чӣ мегуфта бошад? ҷавон оҳиста оҳиста ба духтар наздик мешавад. ҳарду бо ҳам салом дода ҳолпурсӣ мекунанд. шоҳдухтар гирья мекунад ва мегӯяд: бигӯ, чаро маро дигар диданӣ наомадӣ? ҷавон гуфт: ман ваъдахилофӣ кардам, узр. духтар мегӯяд: пас бигӯ, чаро рӯзи дуюми сори муҳаббат кардӣ? ҷавон гуфт: оре, ман ошиқи зори ту ҳастам, аммо дасткӯтоҳии ман ба ишқи покам монеа гардидааст. духтар гуфт: ман ҳам ошиқат шудам. пас ҷавонписар ин ҳолатро дида ба ӯ мегӯяд: ман як фақири бенаво ҳастам, падар надорам. падарам дар айёми кӯдакиям вафот карда буд. хонаи маро дидӣ ки дар чӣ ҳол аст? духтар гуфт: ин ҳама молу мулк барои ман ҳеҷ аст. биё то бо ҳам риштаи тақдирамонро пайванд созем. модаратро хонаи мо фирист, то маро хостгорӣ кунад. охир ман розӣ бошам, модару падарам розӣ мешаванд. ҷавон ба гуфтаҳои духтар хуб мегӯяду ба ӯ хайру хуш карда ба хона меояд. ба модар мегӯяд: модарҷон, шумо мехоҳед ки ман хушбахт бошам? модар мегӯяд: охир писарам, ин беҳтарин орзуи ман аст. пас модарҷон, ба хотири ман як бор ба хонаи ҳамон шаҳдухтар равед. илтимос, модарҷонакам. модар розӣ мешаваду аз мағозаи ҳамсоя кулчаву қанд харида ба дастархон баста ба хонаи шаҳдухтар меравад. модари шаҳдухтар ӯро дида аз боғ ба назди дар меояд ва ӯро ба хона даъват мекунад. ҳарду бо ҳам суҳбат мекунанд ва модари ҷавонписар оҳиста оҳиста суханро оғоз мекунад: дугонаҷон, ман як писар дорам. писарам девонавор ошиқи духтаратон шудааст. духтари шумо низ ба писари ман ошиқ шудааст. сабаби омадани ман ҳамин аст ки духтаратонро аз шумо хостгорӣ кунам. бо шунидани ин суханҳо модари духтар дар ғазаб меояду мегӯяд: ту худ кӣ ҳастӣ ки як зани бекасу бечора, фарзандат як беҳунару бекора, шумо лоиқи мо нестед гӯён дастархони модарро ба дасташ дода аз хона берун мекунад. модар гирьякунон ба хона омада ҳамаи воқеаро ба писараш нақл мекунад. писар бо сари хам аз модараш узр мепурсад ва мегӯяд: модарҷон, маро бубахш, гунаҳкор ин манам, на ту. ту ҳақ будаӣ, ман туро бояд маҷбур намекардам. маро бубахш модар, фарзанди гунаҳкоратро бубахш. аз байн як моҳ мегузарад. ҷавон духтарро фаромӯш карда наметавонад. боз дар суроғи духтар мешавад. якчанд рӯз мекӯбад, аммо намеёбад. баъд ӯро аз ҳаққу ҳамсоягонаш мепурсад. яке аз ҳамсояҳо мегӯяд: ин духтаре ки мепурсед, як моҳ пеш ба беморие дучор шуд, то ҳол давояшро пайдо карда натавонистанд. ӯро як моҳ боз дар беморхона хобонданд, то ҳол ягон пешравӣ нест.
ҷавон писар суроғи беморхонаро гирифта зуд ба он ҷо меравад ва ниҳоят ӯро пайдо мекунад. мебинад ки ҳоли духтар бад аст. бо табибон ҳамсӯҳбат шуда давои дарди духтарро мегӯяд, аммо табибон давоеро мегӯянд ки он даво камёб буда арзишаш басу қимат будааст. ҷавон чӣ кор карданашро намедонист. дар ҷустуҷӯи роҳи ҳал буд, аммо ҷуз ба фурӯхтани хонаву дари худ дигар илоҷе надошт. модарашро розӣ кунонда ба хонаи холааш мебарад. баъд хонаву дарашро фурӯхта пулро ба беморхона меорад. табибон даворо дарёфт карда ба дарди духтар даво мебахшанд. дере нагузашта падари духтар низ пулро омода карда ба беморхона меояд. вақте ки пулро пешниҳод мекунад, табибон мегӯянд: аллакай дер кардед. давоми суханро нашунида падари духтарам гӯён фарёд мезанад. табибон ӯро ором сохта мегӯянд: шумо моро нодуруст фаҳмидед. духтаратон сиҳату саломат ӯро дида метавонед. падар бошад худоё шукрат гӯён аз табибон миннатдорӣ мекунад. падар духтарро дида аз шодӣ чӣ кор карданашро намедонист. ба табибон ҳам суҳбат шуда мепурсад: даворо чӣ тавр ёфтед? табибон гуфтанд: мебинед ҳамон ҷавонро. падари духтар мебинад ки ҷавони дар паси тирезаи духтар бо хоку чанг ғилмидаву ба тан либосҳои дарбеҳ пӯшида ба тори сар як санг гузошта хобидааст. падари духтар боз механдаду мегӯяд: шумо маро масхара мекунед? ин девона ки аст? ин чӣ тавр ба духтари ман кӯмак кард? табибон гуфтанд: 15 рӯз мешавад ки ин девона дар ҳамин ҷост. маҳз ҳамин девона ба мо пули даворо оварду мо духтаратонро наҷот додем. падар боз ҳам бовар намекунад. табассумкунон боз ба назди духтар меравад. духтар аз падар мепурсад: падарҷон, ба ман ҳамон камбағал писарро пайдо кунед. ӯро имшаб хоб дидам. гӯё хонааш қасре буд, аз қасри мо болотар. гӯё ӯ подшоҳ буду мо ва шумо ғуломони ӯ дару дарборашро нигоҳубин мекардем. падар ӯро пайдо кун, илтиҷоят мекунам. падар ба берун мебарояду дар ҷустуҷӯи писар мегардад. ниҳоят хонаи ӯро пайдо мекунаду дарвозаро тақ-тақ мекунад. аммо аз дарвоза шахси дигар мебарояду мегӯяд: хуш омадед, чӣ хизмат кунам? марҳамат ба як пиёла чой мегӯяд. падари духтар мепурсад: ман ҷавонеро меҷустам. мардум ҳамин хонаро нишон доданд. соҳиби хона мегӯяд: рост, ин ҷавон 10 рӯз пеш ҳамин ҷо зиндагӣ мекард, аммо хонаву дарашро ба ман фурӯхту рафт. мардум гап карданд ки маъшуқааш ба бемории бедавое гирифтор шудаасту аз баҳри дарёб кардани даво ҷавон ин хонаву бо модарашро фурӯхтааст. то ҳол мегӯянд ки ӯ дар беморхона асту дар интизори ба худ омадани маъшуқааш аст. падар ин қиссаро шунида зуд ба беморхона баргашта ҷавонро ҷустуҷӯ мекунад ва ниҳоят пайдо мекунад. мебинад ки ҷавон бурдаи нонро ба об тар карда хӯрда истодааст. ин ҳолатро дида падари духтар зор гирьякунон маро бубахш писарам гӯён ҷавонро ба оғӯш карда ҳамроҳи худ ба назди духтараш меорад. духтару писар ҳамдигарро дида лаҳзаи хомӯширо нигоҳ медоранд. падар онҳоро танҳо гузошта ба берун меравад. ошиқон бо ҳам розӣ муҳаббат мекунанд. падари духтар боз омада хонаи камбағал писарро бо нархи дучанд харида ҳамаи чизу чорашро
واظب زمانه می کند و راست به بیمارخانه آمده دختر و پسر را گرفته به خانه کمبغل پسر می آورند. جوان خرسند شده با همراه دختر رفته مادرش را به خانه می آورند. پس از یک هفته توی برپا می شود. عاشقان با هم می رسند. یک زندگی نو را آغاز می کنند. عاشقان زنجیر دارند که این زنجیر را تقدیر با هم پیوند می کند.